Ассалому алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Хуш омадин ҳама каса ба канали ма. Дӯстони азиз, имрӯз як субҳонаи болаззате ки чун ҳар вақта дар канали мо ҳастай, боз хостам ки як мотиватсия шава барои шумо. Помидорша бисёртар ҳамроҳ кардам, барое ки помидорам об мешава. Пиёзаш ҳамин пиёзи навай, ирам об мешава. Камтар бисёртар кардам. Духтаро беҳад ба маззаи ҳами субҳона пиёза камтар тафт додам дар равған. Пиёз ки сирха камтар шуд, ҳамроҳ мекунем помидора майда реза мекунем, ҳамроҳ мекунем, камтар тафт метиҳем, баъд охирон ҳамроҳ мекунем болгарска. 2 дона болгарска майда реза карда ҳамроҳшон тафт додам, намак ҳамроҳ кардам. Охирон ана тухмора ҳамроҳ карда кришкаша мепӯшонем, тезда мепазанам. Хеле субҳонаи болаззат барои фарзандо тайёр кардем. Духтаро хали субҳона бисёре дар канали ма. Хоҳен дигар намудош ҳастай, бо сир ҳастай, чанд намудай барои подписчикои нав гуфтестам. Кадоме ки мехоҳад тамошо кунем видеоҳо беҳад бисёрай пухтупазо барои шумо, барое ки подписчикои нав дохил мешаванд. Бисёр саволҳои ҳамин пухтупазе ки ҳаст бо ҳамора савол метиҳанд. Барои ҳамиё духтаро баъд наиҷа котлети пиёзӣ кардам. Иҷа меҳмон омадистай, саросима қанавор кардам, барое ки рецепташ ҳастай. Ба наздикира партофтам котлета. Анами котлет бениҳоят болаззатай, ҳам сочни меша, ҳам лаззаташ нотакрор. Метавонед тайёр кунед, кадоме ки мехоҳад дароен тамошо кунед. Спискаи ҳамо ҳар як видеомда номашда навистагиам, тарзи тайёркуниша. Анаи пирожни шоколадни ислакек Туркия, ирам да канал кардам, ирам ҳастай ба наздикӣ. Ҳамин як моҳ пешда хулоса ҳастай. Бениҳоят пирожни болаззатай, болошда кремша, сгушонка, варёнка ва сливочни маслара ҳамаш ҳарорати хона ба миксер лад задам. Анам хел крем болошда кардам. Духтарои осонакай рецепташ ози дар рӯи экранам менависам. И пирожнира дар градуси 150 мепазем. Листи духовка 33 см ба 31 см. Ай листи ҳами духовкаи ханзара майдатарай камтар. Ай пешина духовкаи F ба ҳастко, ай ҳамо ай листаш. Лекин ам хел болаззат мешава. Иҷа самбуса пухтам, самбусаи туркӣ, ирам да каналам ҳастай. Самбуса бениҳоят болаззат мешава, ҳам осон тайёр пазай. Рецепташ вақти хамира мешӯрен духтаро, рецепташ дар рӯи экран. Хамира шӯридем мемонен 5 дақиқа местару мегирад, баъд тунук карда печондан мегирен. Чӣ шакле ки худтон мехоҳем мепечонем. Фаршиш гӯшт, пиёз, намак, мурч, зира, хел приправа бо хоҳиши дили худтон андохта бо хости дил мепечонем. Духтаро бисёриҳо мепурсанд ки чӣ хали тонали мекунем. Ман аз тонали ширкати кореягӣ кардам, омӯхта шудам, бениҳоят хубай. Ҳами хел рӯда хушрӯ мешина, ҳам рӯра идеални настоящий кожа бори нигоҳ медора, ҳам дар дигарон намоён мешава, ҳам хел хушрӯ. Хоҳен ина номероша дар рӯи экран мемонам, харидорӣ кунен, кор кунен. Регистратсияш бесплатния духтаро. Касе ки мехоҳад ки кор кунен, намин номерои рӯи экран да нависен, группаи ма мешава, группаи ма да кор мекунен. Медонен ки ман ҳамроҳи апай Шаъло кор мекунам. Группаи бениҳоят хуб, группаи дружния духтаро. Чӣ доруӣ дора, чӣ витамини дора, ҳамаш бо сифати аъло дар ҷаҳон номери 1 меистад. Косметикаҳо ва доруҳои ширкати кореягӣ Атоми. Духтаро хемохемаш бениҳоят хубай, барои стресс, асаб, барои дарди рӯда, меъда, касали қанд, касалҳои пӯст, касалҳои норасоии витамин, мӯи сар, резишашда ҳамашда фоида дора, барқарор мекуна. Спирулина дора, бениҳоят доруҳош, маззош ҳамаш фоидабахша, гиёҳия, табиия. Духтаро то зопа лечени кардаги. Шумо метонед ки номери рӯи экран да муроҷиат кунед, хоҳен заказ кунед, боз регистратсия кунед ва хубтаре ки шумо бо нархи арзон ба худ харидорӣ мекунед. Танҳо як маротиба дар 6 моҳ харид мекунед. Духтаро хариду фурӯш надора, балтон намесӯзад. Як бор харид мекунед, кор мекунед, структура месозед, маоши ҳар моҳаш аз 100 000 рубл болоай. Боз плюс бонусай путешествияй. Духтаро кори бениҳоят хубай. Биёин ҳамроҳи группаи ма кор мекунем. Мехостем ки ҳамроҳи ма кор кунед, ина номерода муроҷиат кунед. Имрӯзаш як рӯзи дигарай. Саҳар қати хестам, меҳмонора динаш гусел кардем, ба имрӯзу шиштам. Ягон чи дигар намефорад ҳами гармӣ бихӯри, баъд ҳами пирожним ба маззаи бад буд.
як кофеу пирожни хурдум, бозор рафтам, бозори Корвон. Хулоса чӣ кор кардам, чӣ гирифтам, ҳамаша ҳозир нақл мекунам дар видео духтаро. Бозор рафтем, харид кардем, бефара шудем, баъд омадем, кӯдако қати бисёрӣ будем, шиштем, абед кардем, абед накарда будам, абед кардем, нами тарафҳои чида бисёр вақт мо ҳамиҷа меравем. Якм советский, имҷа шашликош бамаззаҳай, қати кӯдако шиштем, абед кардем, баъд хона омадем. Духтарои борона бинем дар 14 июл тарафҳои 46 микрорайон даем ҳам борон сағ задиста. Ира бинем як ҳодиса дар гармӣ ганда салқин шудааст. ина тамошобинон борона бинем. Шавам зада буд, қариби саҳар буд, бомдодам борон зада буд. Бойна ҳаво хеле салқин шуд, ҳавои буғ буд, ина борони свежи ҳаво шуд. мо рафтаистем хона, иҷа дукор доштем, омадем аз сӯи хона мерем. ранги баҳор боришид. давомуш раҳда омадестаптем ки борон сар кадак. Через 46 микрорайон омадем, иҷа камтар кор доштем, қати шавҳарам кӯдако ҳамихе борон борид, бо офтоб кад, раду барқа бине, радуга бениҳоят хушрӯ. хай тиру камон меган, ҳар хел одамо гап мезанад, хай ман радуга мегум фақат амира. мада маҳқулае ки аҷоиб дай қудрати худованд ки баъди борон бо камтар офтоб мебироям, хел ҳаво аҷоиб хушрӯ мешавад. дига кӯдако хурсанд шуда хона рафтистем, гуфтам камтар ами навор када бирам то хонара, подписчикам да нишон тимам, ха ҳаво баъди борон тоза шуд. шанбе якшанбе гуфтанд ки ҳаво безеб мешавад, лекин ҳаво хеле борон борид, мо хурсанд шудем наоборот ки ҳаво тоза шуд. ҳавои магнитни буря гуфтанд ҳам хеле маҳкам мешавад. духтарои наи қолинчае ки барои ванна меша, инаиш барои кухня ҳай, болошда посудои шӯтагира мемонӣ, умуман об намегзарша, их тар намешавам, хе необычный материал айда, типа резиновый такша бинен. Камада маҳқул шудаме. Иҷа дута гирифтем, ҳарчама барои ванна гирифтам. Ина полики ванна да мемонамаш. Ира бо и майдачаша. Олба нишон метим чи хеле ки ҷода мондагим. Инами неким беҳад хушрӯ буд, ҳарча яхела наёфтам. Яхела надошта, ҳар хела. Ира калонаш духтаро 45 сомонай, майдаш 35 сомон. ҳай бо айноми канали ма равен гап занед, касе да дар кора арзон мекуна. Корвон да нишон додагим, ҷоша медонед, да навори пешина нишон додам ки ҷода и ҷойгираи ҷош. Бо номероша хай хоина дар рӯи экран мемонам, заказ кунед. Распаковка кардистам чизо харидагима, ай ҳами точкаями бача чи харидагим, ина ира харидам. И пакетикай ози нишон метимятша, иҷада кушодагиша буровардамят дуташа. ина хали резиновый дора духтаро. инаҳа болои ҳама ами посуда, ягон чизое ки мемона да посуда зиёдтӣ тарбизи майда да меша, калонда намешавад. ранги бахилай. Неки ми барои чия авқотая, ҳами салатай, печёния, ягон чи ҳами зиёдтӣ мекунад тарелкада, маҳкамаш мекунен. мылои маг места холодильник дам ки монда запахи ҳичи намегира. Дора пачкашда. Чизи нағз, чизи маҳқулум шудак. Агани пишевоям дорум, бо и резинка ки дора маҳқулум шудам. Маҳкамакш мекунӣ. Ҳамин номерода занг занен, ватсапам доран. хоҳен занг занен, харидорӣ кунен. Пака и бо бори нав шуна, и нав омада. Бисёр чи бо нав омада. Вентилятор ягала бори нав дошта. Ман инами чизора гирифтама, бо кор доштам, тезда рафтам. Баъд якта ин хали чи Зайнабда гирифтем, барои обозӣ меравем насиб боша. ин и барои гӯшда мемонӣ вақти обозида, иша биё нишон тем, ачки барои об. На даруни обда. И ҳам хушрӯай духтаро, чашмош тар намеша, сирх намешава. И барои
Зайнаб хурсандай. Ира гирифтем ша. Бо чӣ гирифтем дахтароз ман нишон метиҳам. Ираи дига ҷо гирифтам. Ираи магазини аммо ҳамаи чизош 10 сомона ё 15 сомона, ҳамаи чизак 10 сомон истай. ҳар хела имҷои магазин буд. Ай ҳамун магазин гирифтам. Чӣ дора и пакетҳои барои заморожка мекунам. Заморожени чизо. Ина мисол лубира мекунам, нахта мекунам, тар мекунам, дар морозилник ман мемонам. Хоҳем бо ягон чизи дигарам кунен монен, чӣ мешава? Меиста хушроакак ягон хеле маҳкамкунак дуроз мекушам нишон медиҳам. Ина ҳа дахтаро. Ай калонаш дыта доштай. Не хеле ҷажда вакуумния маҳкамаш мекунем. Ай ина размераш 5 дона дора, и среднишай, ай майдаш ина мақа мешава. Иш 7 дона доштай. Беҳа чизи хуб обши 12 дона дор. Не обши 14 та дора. 7 и 5 таю 2 таю 14 дона дора. Ирам чизи хуб 10 сомон и. Ай ҳам магазин ина иёра гирифтам. Дурушда опр кадиан гуда кошуштианша. Тома ис ҷобаҷо кадам чизома. Ина ира ба дахтари калонима гирифтам. Иша ба Зайнабҷона гирифтам. Дахтари майда кимда. Ира бинер размерш хай ва и 500 миллиграмма, иш 700 ё 800 камта калонтарай. Ҳамахи пластмассаш ба қувват махқулм шуд 25 сомон. Дига ҷода медидим 6 сомон буда. Хеле магазинои дига махқулм шуд. Ёра май корвон гирифтам дахтаро. Ҳарча 25 сомонӣ гирифтам. Баъд нихали каши локшон гирифтам. Нихали бай хушроҳак. Баъд ручка. Наҷа сетаи ручка доштай ё 5 сомон буда. Як тан пачкаш. Браслет гирифтам шон. Я хали браслет маҳқул кадан. Ай ҳам магазин гирифтам ёрам. 5 сомони браслет торам. Ча як галап браслет гирифтам ба балзам для губ гирифтам. Ба як шотка гирифтам барои ҳамин қолина вай мекунам. Шотка мекунам. Шотка. Коврикора партофтум, на як та майдакша болода, поёнакшда дигариша. Лекин беҳад чизи хуб оба меқапад, лекин тар намешава. Аҷоиб чизи наз. Барои ҳамин ванада мехостам ки пол буд. Ман асосан худам пола наз мебинам дахтаро, тез тозааш мекунам. Лекин бо барои ҳамин кӯдако гуфтам пол да пошон хунук нахӯра. Ҳозир бо дурустпа зимистон ҳам мешава. Чиз дар корияй. Бо рафтам гирифтам. Чем дига хел коврикое ки тар мешаванд, о неудобния. И тар намешава умуман. Ина дахтаро хоҳиш кардем ки уборка боша. Уборкаи кухнӣ. Ман кухняда уборкаи ҳар рӯзаи ма ҳастай. Ҳамия ма қариб ҳар рӯз мекунам дахтаро. Посудашӯӣ, тоза кунӣ, ҳамин стола пуштоша ҳамаи ҷӯша тез тоза мекунам. Як зувола мегирем, як хамир мекунем рӯи ҳамин столда. Ҳама пури орд мешава. Баъди меҳмоно рафтан иҷода бисёр кор доштам. Баъд хостам ки барои шумо тозагиша навор кунам, барое ки як подписчик хоҳиш кард уборка кунен. Ина хоҳарҷон уборка ҳам мешава. Барое ки ман агар бекортар бошам, мехоҳам ки ҳамия навор карда барои шумо нишон диҳам. Ҳамаи ҳамин приправагиракора приправои нав пур кардам. Баъд ҳамин наздики плита ҳастанд мепара. Агар сад кӯшишам кунӣ ки напара равған, боз мепара ягон ҷошонда. Барахша шуштум аввал, баъд бо латара шушта ҳамаша тоза кардам мондум. Мебели кухнии ма дахтаро глянцевиай. Бисёриҳо савол медоданд барои ҳамин материалаш. ма да ҳамин глянцеви маҳқулай. Ҳар минути меша ки ба любой лата тоза мешава. Блеск метия, приятни меша. Ҳамин тоза кардагит маълум мешава. Паям мемона, бо ҳар минут меша ким тоза мекунем, ҳеҷ гап надора. Ая хел мебелое ҳастанд ки умуман меша ки ба чанд намуд лата тоза намешаванд. Пай мемона. Хеле мебелорам ҳастанд. Анами матвиш бисёр қин тоза кунай. Ҳамихе тозарам кунӣ маълум намешава. Барои кадоми гирифтанияй барои подписчиком мегӯм ҳамин глянцеви кӯшиш кунед. Қиматтарам боша глянцеви кунед. ҳам кортон осон мешава. Ҳамин тозарам ки кардем маълум мешава. Ҷа Зайнабҷон омада рафтистай. Гуфтам камера гиронай майли мега мон биём.
баъд ма тоза кардам давомша ҳами умивальника тез тоза мекунем. ҳами смеситель мада умуман махқул наштак, барои ки наму оҳани боло дора, маъне надора ҳам оҳанаш. раҳмати калон тамошобинони азиз, барои қадрдонитон, барои лайкҳо, барои комментариҳо ки вақти худона дариқ надошта лайк комментария мемонед. ҳазор раҳмати калон. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. дар куҷое набошен, дар ғарибӣ будагӣ шумо ҳам нигаҳбон боша, соғ саломат ба ватан баргардем. то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошен. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша. ятаи лайкҳоро ака бимонен, духтаро фикрҳои худона бинависен, дастгирӣ кунен, то ки навори мо ба ҳама паҳн шавад. Саломат бошед.